салом бинандагони хабар-тиҷӣ, ёдрас мешавем ки имрӯз Масъуди Сулаймонӣ, донишманди эронӣ ва устоди донишгоҳи тарбиятии мударрис, дар гуфтугӯ бо хабаргузории Форс эълон кардааст, ки дорои дармонии коронавирус бо истифода аз ҳуҷайраҳои бунёдин сохта шудааст. Вай таъкид доштааст, ки бисёре аз пизишкон аз шеваи бозхӯрдии ин дору ва рӯи бисёре аз беморон эъломи резоят карданд. ҳамчунин ин донишманди эронӣ афзуд, ки дорои дармони коронавирус барои бемороне, ки дар марҳилаи аввали гирифторӣ ба ин беморӣ қарор доранд, дар 3 марҳила нисбат ба дармони комилии онҳо мусбат арзёбӣ шудааст. донишманд Сулаймонӣ зикр кардааст, ки ин дору дар фосилаи замони 3 то 6 рӯз ба қолиби 3 марҳила метавонад беморони мубтало ба вируси коронаро дармон кунад. ёдрас мешавем, ки ахиран Русия эълон карда буд, ки роҳи табобати вируси COVID-19-ро пайдо кард. Агентии федералии биотиббии Русия дорои масъир алайҳи маризии коронавирусро пайдо намуд. дорои мазкурро пизишкони рус дар асоси дорои зидди табларза омода намуданд. дорои мазкур, ки таъсири баланд дорад, паҳншавии ин вирусро дар ҳуҷайраҳои манъ мекунад. ҳамзамон таъсири мефлокуин, авҷгирии илтиҳоби шуш, ки барангезаи он ин вирус мебошад, пешгирӣ мекунад. илова кардани доруҳо ва пенсилин синтетикӣ на танҳо ташаккули дуюмдараҷаи ин бемориро боз медорад, балки роҳ ёфтани вирус ба хун ва шушро монеъ мешавад. изҳор доштааст Вероника Скворцова, роҳбари ин агентия аст. ба гуфтаи собиқ вазири боздоштии Русия, дорои мазкур қобилияти шикаст додани вазнинтарин ҳолатҳои сироятӣ ба коронавирусро дорад. ёдрас мешавем, ки коронавирус, ки номи расмии он COVID-19 аст, охирҳои соли гузашта 2019 дар шаҳри Ухани Чин шиносӣ шуд. ин вирус акнун илова бар Чин ба беш аз 199 кишвари дигар аз ҷумла Эрон сироят кардааст. то кунун аз 621 000 нафар дар ҷаҳон ба бемории COVID-19 вобаста ва вируси корона мубтало шуданд ва беш аз 28 700 нафар ҷон бохтанд. бинандагони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. ҳатман нависед дар комментария. мо кӯшиш мекунем ба шумо ҷавоб баргардонем ва шумо аз хона берун набароред, то ки ин вирусро ба худ эҳтимол накунед.